рӯзу рӯзгоратон ба хайр бошад бинандагони азиз. шумо барномаи ҳафтаи варзишро тамошо доред. дар студия бо шумо ҳастам ман Фаридун Сафарзода ва имрӯз чун ҳамешагӣ шуморо аз рӯйдодҳои муҳими ҳафтаи варзиши кишвар воқиф месозам. оғоз мекунем. ифтитоҳи варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аз ҷониби пешвои миллат. чемпионати Осиё оид ба дучархаронӣ дар Шоҳроҳ бо Маром дар шаҳри Душанбе идома дорад. сеюмин мусобиқаи гӯштини миллии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт паҳлавонони се кишвари қораро ба ҳам овард. комроншоҳи Устопириён бо Саид Муллоӣ дар шаҳри Хуҷанд ба мусобиқаи Гранд-слами Анталия омодагӣ диданд. бахшида ба ҷашни Наврӯзи оламафрӯз шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон як қатор чорабиниҳои миллии варзиширо доир карданд. дар мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштингирии шаҳри Хорӯх кадом паҳлавонон зафар ёфтанд? тамошобинони азиз, ҳафтаи варзиши кишварро аз маросими ифтитоҳи варзишгоҳи марказии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шурӯъ мекунем. маҳз имрӯзҳо бо сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат дар ҳама минтақаҳои кишвар варзишгоҳҳои замонавӣ ва иншооти гуногуни варзишӣ бунёд шудаву теъдоди зиёди наврасону ҷавонон ба соҳаи варзиш ҷалб гардиданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар идома. 21 март дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон варзишгоҳи марказии ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. майдони маҷмӯаи варзишӣ 6 гектар, ҷойҳои нишаст дар варзишгоҳ 15 000 адад ва маблағи сохтмон 36 миллион сомониро ташкил медиҳад. бинои варзишгоҳ сеошёна буда, дар он барои варзишгарон ҳуҷраҳои либоси баскунӣ, ҳаммом, ҳуҷраҳои духтурон ва маъмурият, инчунин дигар иншооти ёрирасон мавҷуд аст. дар маҷмӯаи варзишӣ барои духтарону писарон толорҳои алоҳидаи машқу тамрин бунёд шудааст. дар рафти бунёди варзишгоҳ 100 нафар сохтмончӣ бо кори муваққатӣ ва баъди мавриди истифода қарор додан 20 нафар сокини маҳаллӣ бо кори доимӣ таъмин шуданд. маҷмӯаи варзишӣ аз як даромадгоҳи марказӣ ва 5 даромадгоҳи иловагӣ иборат мебошад. масоҳати майдони футбол 118 бар 72 метрро ташкил дода ба стандартҳои байналмилалӣ мутобиқ гардонида шудааст. дар ин маҷмӯаи муосири варзишӣ ҳамчунин имкон аст ки дилхоҳ чорабиниҳои сатҳи баланди фарҳангӣ гузаронида шавад. аввалин чорабинии дона таҷлили ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бо иштироки пешвои муаззами миллат буд, ки бо иштироки шумораи зиёди роҳбарону фаъолони вилояти Хатлон баргузор гардид. давоми 10 рӯзи охир шаҳри Душанбе якбора се мусобиқаи фароқоравиро мизбонӣ кард. чемпионати Осиё оид ба кураш, мусобиқаи байналмилалии гӯштини миллии гӯштингирӣ ва чемпионати Осиё оид ба дучархаронӣ дар Шоҳроҳ, ки ҳоло дар сатҳи бениҳоят баланд ҷараён дорад. албатта боиси таҳсини ифтихори ҳар яки мо аст, ки имрӯзҳо пойтахти кишвар ба шаҳри варзишӣ мубаддал гардидаву дилхоҳ чорабиниҳои варзиширо мувофиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ доир карда метавонад, ки мусобиқаҳои дар боло зикршуда собити ин гуфтаҳост. дар гузориши навбатӣ барнома аз ҷараёни чемпионати Осиё оид ба дучархаронӣ дар Шоҳроҳ, ки беш аз 428 варзишгарро ба ҳам овардааст, ба шумо маълумот медиҳем. инак давоми 4 рӯз мешавад, ки дар пойтахти кишвари маҳбубамон шаҳри Душанбе чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар Шоҳроҳ дар фазои бисёр мусоид дар сатҳи бениҳоят баланд бо иштироки 428 варзишгар аз 27 кишвари Осиё доир гардида истодааст, ки миёни онҳо дучархасаворони бо маҳорати тоҷик низ ҳастанд. маҳз яри сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва шаҳрдори Душанбеи муҳтарам Рустами Эмомалӣ чунин имкониятҳо дар пойтахти кишвар фароҳам гардидааст, ки мо чунин чорабиниҳои сатҳи бонуфузро имрӯз имкони баргузор карданро дорем. албатта бо ҳузури президенти конфедератсияи велосипедронии Осиё Осама Алшафар, президенти иттиҳоди байналмилалии велосипедронӣ Давид Лапартиен ва президенти кумитаи олимпии Индонезия Раҷа Сапта дар ин мусобиқа аз сатҳи баланд ва ба меъёрҳои ҷаҳонӣ доир гардидани ин чорабиниҳо
чорабинӣ дарак медиҳад. ёдовар мешавем ки чемпионат миёни ҷавонони то 19 сола, ҷавонони то 23 сола, калонсолон ва варзишгарони имконияташон маҳдуд доир гардида истодааст. дар рӯзи аввали мусобиқа ки 25 март оғоз шуд, варзишгарон дар сабқатҳои даставӣ миёни мардҳо ва бонувон ва қувваозмоиҳои дучархасаворони имконияташон маҳдуд ҳунарнамоӣ карданд ки бештари зинаҳои ифтихориро варзишгарони Қазоқистон, Узбекистон ва Таиланд соҳиб шуданд. дар рӯзи дуюм сабқатҳои инфиродӣ миёни ҷавондухтарон дар масофаи 15 километр, ҷавонписарон ва ҷавонписарони то 23 сола дар масофаи 24 километрӣ доир гардиданд. дар сабқати духтарон варзишгари Узбекистон Анна Кускова ғалаба кард. миёни ҷавонписарон Алексей Ваганов аз Қазоқистон ва миёни ҷавонписарони то 23 сола Аҳмад Мадан аз Баҳрайн нишонҳои заррини мусобиқаро соҳиб шуданд. дучархасавори кишвари мо Манучеҳр Юнусов миёни ҷавонони то 23 сола дар масофаи 24 километр дар рӯзи дуюми мусобиқа миёни 12 иштирокчӣ ҳафтум шуда ба хати марра расид. дар рӯзи сеюм дучархасаворон дар сабқатҳои инфиродӣ миёни мардон, бонувон ва бонувони то 23 сола дар масофаи 24 километрӣ миёни ҳам талош варзиданд. дар ин рӯз дучархасавори кишвари мо Раҳимҷон Аминов миёни мардҳо дар масофаи 24 километр миёни 11 иштирокчӣ 11ум шуда ба нуқтаи ниҳоӣ мусобиқа расид. миёни бонувон ва мардон варзишгарони Қазоқистон ва миёни бонувони то 23 сола бошад намояндаи Узбекистон зафар ёфтанд. 28 март дучархасаворон дар сабқатҳои инфиродии умумӣ миёни мардони то 23 сола дар масофаи 130 километр ва ҷавонон дар масофаи 111 километр барои зинаи фахрӣ мубориза бурданд. ҳамчунин дар ин рӯз 17 бонуи ҷавон дар масофаи 61 километр ҳунарнамоӣ карданд. ҳамакнун 29 март мо шоҳиди рақобатҳои инфиродии умумӣ миёни мардону занон дар масофаи 175 километр ва 111 километр, мусобиқаи инфиродии умумӣ миёни бонувони то 23 сола дар масофаи 111 километр мегардем. дар рӯзи охири чемпионати Осиё ба велосипедронӣ дар Шоҳроҳ мо шоҳиди сабқатҳои инфиродии умумӣ миёни мардон, дӯстдорон ва устодони варзиши дучархасаворӣ дар масофаи 111 километр мешавем. ҷараёни ҳамаи сабқатҳоро кормандони техникию эҷодӣ муассисаи давлатии телевизиони варзиш ҳамарӯза бо шарҳи ноби забони тоҷикӣ ба таври мустақим тариқи студияи сайёри хеш манзури ҳаводорон гардонида истодаанд. барномаро идома медиҳем. давоми чанд соли охир дар шаҳри Душанбе барои муаррифии гӯштини миллӣ ба ҷаҳониён мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт бо иштироки паҳлавонони минтақа гузаронида мешавад. ҳафтаи сипаришуда дар муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе бо иштироки паҳлавонони 30 кишвари қора аз рӯи 5 вазн миёни мардон ва 3 вазн миёни бонувон бо ҳузури 15 000 нафар тамошобин сабқатҳо басо ҷолибу хотирмон паси сар шуданд. албатта боиси ифтихор аст ки имрӯзҳо шаҳри Душанбе тавону қудрати баргузории дилхоҳ чорабинии варзиши сатҳи ҷаҳониро дорост. 21 март бо ҳузури 15 000 нафар тамошобин ва ширкати паҳлавонони 30 кишвари қора сеюмин мусобиқаи байналмилалии гӯштини миллии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт 2022 баргузор гардид. мусобиқаи номбурда бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба ифтихори ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ роҳандозӣ шуд ва маросими ифтитоҳи чорабинии мазкур бо ширкати намояндагони шаҳрдорӣ, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи миллии гӯштингирӣ ва дигар меҳмонон баргузор гардид. ҳамчунин дар ҳамин радиф ба меҳмони фахрии мусобиқа ҷоизадори бозиҳои Олимпии Токио, қаҳрамони ҷаҳон ва дорандаи чандин медалҳои мусобиқаи байналмилалӣ аз риштаи ҷудо Саид Муллоӣ аз ҷониби роҳбарияти Федератсияи миллии гӯштингирӣ либоси махсуси варзишии гӯштини миллӣ пӯшонида шуд. инчунин ба чанд нафар довар ва мураббии тоҷик сертификатҳои Ассотсиатсияи байналмилалии кураш дар ҳамин фазои тантанавӣ тақдим карда шуд. ҳамин тавр рақобатҳои паҳлавонон бо нерӯ озмоиҳои бонувон шурӯъ шуд. дар вазни то 52 килограмм ба намояндаи Таиланд Ноэл Грандиан касе баробар шуда натавонисту ӯ барандаи нишони заррини ин вазн шуд. Фазилат Гулбоева, варзишгари тоҷик, дар ин вазн нишони нуқраро ба даст оварду нишонҳои биринҷиро варзишгари дигари тоҷик Шоида Қаландарова ва гӯштингири узбек Дилола Дукунбоева мутаносибан соҳиб шуданд. дар вазни то 70 килограмм ба Адашаева Равзахон паҳлавон аз ҷумҳурии ба мо ҳамсояву ҳамҷавор Узбекистон муяссар шуд ки дар даври ниҳоӣ бо шикаст додани Ченгя Чунги таиландӣ нишонҳои тиллоро монихеш гардонад. Садар Бейраман аз Эрон ва Нугуен Тиҳитиҳен аз Ветнам бо ба даст овардани нишонҳои биринҷии ин вазн қаноат карданд. нишони тиллои вазни то 78 килоро ҳам варзишгари ӯзбекистонӣ Покиза Камолдинова ба даст овард.
او در دور نهایی نماینده ایران زهرا بیغیری را از سری راه دور کرد. مدال‌های برنجی نصیبی عبدالله دیارو و یلزا و انوهین گردیدند. مورد ذکر است که به هر کدام والیبال این وزن‌ها میان بانوان مکافات پولی در حجم 1000 تا 3000 دلار آمریکایی انعام کرده شد. رقابت‌ها میان مردان از روی 5 وزن برای به دست آوردن نشان‌های طلا و 5 جایزه مسابقه اتوماشین سبکرو تیزتون جریان گرفت. زیر وزن تا 60 کیلوگرم دو گوشتنگیر تاجیک مسلمبک کریموف از ولایت ختلان و مهرزاد صوفیف از شهر دوشنبه با شکست دادن رقیبانشان به مرحله نهایی راه یافتند و به مساوی هم آمدند. مسلمبک در این قرعه آزمایی برتریت نشان داد و با یک پرتافت ناگهانی مهرزاد را غافلگیر کرده شاه جایزه مسابقه را به دست آورد. نشانهای برنجی را خیراندیش مرادزاده و حاتم امرسند به دست آوردند. سال گذشته زیر وزن 70 کیلوگرم محمد شریف نجم‌الدینوف از ناحیه فیض‌آباد شاه جایزه مسابقه را به دست آورده بود. امسال باشد در دور نهایی برای به دست آوردن نشان طلای شاه جایزه مسابقه با مولا رجب خلیفیف از فدراسیون روسیه روی تتمی دست به گریبان شدند. در این سبقت محمد شریف از حریف یک سر و گردن بالا هنرنمایی کرد و شاه جایزه مسابقه را به دست آورد. با باخوری نهایی زیر وزن تا 80 کیلو ورزشکاری تاجیک شادمان رضایف و نماینده ازبکستان عمر بازاروف را خط گرفتند. در این سبقت به زور و بازی شادمان رضایف حریفش تاب نآورد و دچار باخت گردید. مدال‌های برنجی را رحمت الله بیگ فرهادوف و محمد عبدالجلیلوف هر دو از تاجیکستان به دست آوردند. زیر وزن تا 90 کیلوگرم سال گذشته کامرانشاهی استوپریان ورزشکاری شناخته کشور از جهانگیر مجیدوف شکست خورده برنده نشان نقره گردیده بود. امسال او را در دور نهایی نماینده ازبکستان ارکن کازاکوف منتظر بود و سبقت این دو پهلوان برای تماشابینان جالب و خاطرمان گذشت. در این نیروسنجی کامرانشاه برتری نشان داده سزاواری مقام اول گشت. نشانهای برنجی این وزن را پهلوان دیگری کشور جهانگیر مجیدوف و پهلوان گرجی پاپوناشویلی گیورگی به دست آوردند. در رقابت‌های وزنی بیش از 90 کیلوگرم مخلصان چون هر ساله منتظر بودند که پهلوانی قوی اراده کشور تیمور رحیموف صاحب نشانی طلا می‌گردد. لیک در مسابقه امساله پهلوانی کشوری ما از نماینده ازبکستان شیرعلی جوریف ناگهانی شکست خورد و با گرفتن نشانی نقره مشرف گردید. در زینه‌های سوم آنتون براشیچ از روسیه و فرزین حسینوف قرار گرفتند. از روی شماره بیشتری مدال‌های به دست آمده در مقام اول منتخب تاجیکستان با 4 مدال طلا، 7 نقره و 7 برنجی مسکن گرفت. در زینه دوم تیم ازبکستان با 3 مدال طلا و 2 نقره و 1 برنجی قرار گرفت. مقام سوم را باشد منتخب ایران صاحب شد. با همین رقابت‌های جالب و خاطرمان سومین مسابقه بین المللی گوشتنی ملی گوشتنگیری برای دریافت جام پایتخت در سطح خوبی آماده باشی انتها یافت. از نگاه متخصصان ساحه مسابقه امساله از ابتدا تا تأسیس شاه جایزه‌ها نسبت به مسابقه قبلی فرقیتی بیشتر داشت. بینندگان گرامی، همکنون با بزمگاه نوروزی شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان می‌رویم که هفته سپری شده با برگزاری مسابقه‌های ملی و اجدادی‌مان تجلیل کرده شدند. ما در گزارش نوبتی برنامه کوشش می‌کنیم تا از برگزاری همه این چهاربینی‌های نوروزی شما را به طور کوتاه واقف سازیم. پس گزارشمان را از ناحیه دنقره شروع می‌کنیم. چون هفته پسی سر شده اهالی همه منطقه‌های کشور با برگزاری چهاربینی‌های گوناگون ورزشی نوروزی فرخنده‌پای را تجلیل کردند. اهالی منطقه جنوبی کشور نیز با برگزاری مسابقه‌های گوشتنگیری و دیگر چهاربینی‌های نوروزی همه سرجمانه خرسندی و شادمانی می‌کردند. نوروز همچون جشن ماهیتاً عمومی و مردمی بوده تلقین کننده برابری در بین انسان‌ها به حساب می‌رود. ساکنان دهه پوشنگ ناحیه دنقره جشن نوروز را با رعایت سنت‌های آن، پیشنهادهای طعام‌های ملی، تشکیل برنامه فرهنگی و مسابقه ورزشی تجلیل نمودند. پس از چهاربینی‌های فرهنگی در ورزشگاه زمانوی دهه مسابقه گوشتنی ملی گوشتنگیری با شرکت پهلوانان از همه منطقه‌های کشور بسیار جالب و خاطرمان و با حضور هواداران زیاد این رشته ورزشی نیاگانمان برگزار شد. هر کدام گوشتنگیران در وزنهای خود با شکست دادن حریفانشان به دورهای نهایی راه یافته بهترین‌ها در برابر دیگر تحفه‌های خاطروی باز با شاه جایزه مسابقه که 4 نقلیات سبکرو را تشکیل می‌داد قدردانی کرده شدند.
аҳолии деҳаи бобоҷон ғафурови ҷамоати деҳоти 20-солагии истиқлолияти ноҳияи қубодиён низ ҷашни наврӯзро бо баргузории мусобиқаи гӯштингирӣ таҷлил карданд. Барои тамошои он таъдоди зиёди аҳолӣ ба ҳам омаданд, ки сарҷамъии мардуму фараҳмандии онҳо низ яке аз суннатҳои ҷашни наврӯз маҳсуб мешавад. мавриди зикр аст, ки дар мусобиқаи мазкур беш аз 200 паҳлавон ширкат варзида, ҳар кадоми онҳо дар вазнҳои хеш ба майдон баромада нерӯсанҷӣ карданд. миёни ин ҳама паҳлавонон таваҷҷӯҳи моро ана ҳамин духтари 14-сола Мадинаи Рустам аз ноҳияи Восай ҷалб кард, ки бо мағлуб намудани писарон ба гирифтани зинаҳои фахрӣ даст ёфт. чуноне мушаххас шуд, Мавсуф дар чандин мусобиқаҳои гӯштини имсола мудом шаҳдии музаффарият мечашад. ҳамчунин ба ғолибони дигари чорабинии имрӯза аз тарафи дастандарткорон тӯҳфаҳои хотиравӣ инъом карда шуд. بیست март аҳолӣ бахшонзамин бо анъанаҳои хоси хеш ҷашни наврӯзро бо як шукӯҳу шаомати хоса таҷлил карданд. чун яке аз рамзҳои хоси ҷашни наврӯзи фархундапай ин баргузории мусобиқаҳои миллӣ, аз он ҷумла мусобиқаи гӯштини суннатӣ ба ҳисоб меравад, пас аз чорабинии фарҳангӣ доир шуд. ҳамчунин дар ин ҷашни зебои баҳорӣ дар гӯшаи дигари базмгоҳ наврасону ҷавонони ноҳия ва бозиҳои гуногуни миллӣ ба монанди хурусбозӣ, бандкашӣ ва дигар мусобиқаҳои хоси наврӯз андармон буданд. сипас дар ҳалқаи тамошобинон беш аз 200 паҳлавон барои ба даст овардани тӯҳфаҳои хотирмони наврӯзӣ гӯштингирӣ карданд ва дар анҷом беҳтаринҳо қадрдонӣ шуданд. дар баробари сокинони дигар навоҳии мамлакат, мардуми сарбаланди ҷамоати деҳоти панҷоби ноҳияи ҳамадонии вилояти Хатлон ҳам ба наврӯзгоҳи ноҳия ҷамъ омада аз ин ҷашни ҷамшедӣ бо як шукӯҳу шаомати хоса таҷлил намуданд. ба варзишгарони ноҳия дар ин рӯз имкон фароҳам гардид, ки бори дигар ҳунару маҳорати худро дар назди меҳмонон ва дигар ҷамъомадагон ба намоиш гузоранд. дар қисмати тантанавии чорабинӣ, раиси ноҳияи ҳамадонӣ тамоми иштирокдорони наврӯзро бо фаро расидани ин ҷашни фархундапай таҳният гуфта қайд намуд, ки дар баробари дигар сокинони ноҳия, ҷавонону варзишгарон баҳри ободии деҳаю маҳалла, рушди ҳунарҳои мардумӣ, ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим ва инчунин бунёду аз навсозии иншооти таъйиноташон гуногуни варзишӣ ва солимгардонӣ саҳми бориз доранд. аҳолии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҳам ҳама сарҷамона дар ҷамоати деҳоти Саричашма ин ҷашни ҷамшедиро бо як шукӯҳу шаомати хоса ва зери тараннуми сулҳу ваҳдат ва якдиливу якпорчагии меҳани азиз истиқбол намуданд. пас аз таҷлили чорабинии фарҳангӣ дар гӯшаи дигари базмгоҳ, намоиши бозиҳои миллии варзишӣ аз қабили гӯштини миллӣ, шоҳмот, бандкашӣ ва дигар намуди варзиши олимпӣ, ки дар мактаби варзишии ноҳия таълим дода мешаванд, аз ҷониби ҷавонону варзишгарон ва хурду бузурги ноҳия ба чорабинии имрӯза ҳусни дигар бахшид. пеш аз оғози тантанаҳои асосии наврӯзӣ бо иштироки дӯстдорони намудҳои гуногуни варзиш, мусобиқаҳои инфиродиву даставӣ баргузор шуда, дар ҷамъбасти ҳар як нерӯсанҷӣ ғолибон аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия қадршиносӣ шуданд. чеҳраҳои гарми сокинони ноҳия аз он гувоҳӣ медиҳад, ки наврӯз дар баробари созандаву офаранда буданаш, инчунин дар вуҷуди одамон ҳисси зебоӣ парастиву ватандӯстӣ ва амалҳои хайру савобро парварида, омили зинда гардонидани табиат, шинонидани донаи умед бар замин, баргузории чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ ва роҳандозии мусобиқаҳои варзишию солимгардониро ба миён меоварад. гуфтан ба маврид аст, ки намоишгоҳи наврӯзӣ, баргузории қисмати фарҳангии чорабинӣ ва баргузории мусобиқаҳои варзишӣ дар яке аз мавзеъҳои зебову дилфиреби ноҳия баргузор шуда, сокинон бо оростани дастурхони идона аз файзу баракати баҳор ва наврӯзи имсола ба хушнудӣ баҳравар шуданд. аз базми наврӯзии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҳамакнун меравем ба толори устопирёни шаҳри Хуҷанд, ки дар он ҷо ҷудокори шинохтаи кишвар Комроншоҳи Устопирён бо ҷудокори Эрунӣ Табор ва ҷоизадори бозиҳои олимпӣ Саид Муллоӣ ба мусобиқаи Гранд-слами Анталия омодагиашонро доир карданд. ин ва дигар рӯйдодҳои варзишии вилояти Суғд дар идома.
дастпарварони толори варзишӣ ба номи устопериёни шаҳри хуҷанд давоми чанд рӯз мешавад ки аз ҷудоварзи варзидаи эрони табор саид муллоӣ ки зодаи олмон мебошаду ҳамчунин қаҳрамони ҷаҳон оид ба ҷудо ва ҷоизадори бозиҳои олимпӣ аст бо ҳамроҳии ҷудокори шинохтаи кишвар Комроншоҳи устопериён машқварзӣ карда истоданд. Ин ду ҷудокор ба мусобиқаи гранд-слами шаҳри Анталия омода шуда истоданду инчунин аз ҷараёни тамринҳо ва дастпарварони ин толор нозикиҳои ҷудоро талқин карда истоданд. باعث خرسندی است که امروز یکی از پهلوان‌های بهترین سطح جهانی هم قهرمان جهان هم جایزه‌دار بازی‌های المپی اومد یک نفری که در اوایل گوسینگ جودو در جهان موقع خاصی خود دارد مهمان ما هست. امروز با همراهی کامرانشاه آنها تیاری به مسابقه‌های در پیستاده گراند سلم انتالیا و بعد در آلمان اومد از روی نقشت برای اشتراک در آنها تیاری داشتند. حضور این یک پهلوان نامی برای رشد جودو در ما عموما خیلی خوب است. 2 روز پیش در اینجا یک مسابقه بین نورسان داده شده بود که هر دوی آنها در اینجا یک مستر کلاس نشان دادند که زیاده از 200 نفر نورسای ولایت سوخت بسیار شاد بودند و عجیبش همین بود که امروز به نام این پهلوان یک اصول است، اصول سید مولایی میگویند که با همین اصول او هم قهرمان جهان شده بود و هم جایزه‌دار بازی المپیک و یک چند نفر شاگردان ما در نزد این پهلوان همین اصول اجرا کردند و اون کمبودی که هنگام اصول اجرا میشد از طرف این مسئولیت خوب داده شد. با قول این جودوکار ایرانی تبار امروز در قلمرو تاجیکستان بسیار هم تالارهای زمانوی و به طلبات جهانی جوابگو بنیاد شده و رشته جودو در مرحله نوی انکشاف است و امید است که آینده نزدیک میان آنها جودوکاران به اویا میرسند که با نشانهای زرین بازی‌های المپی با سری بلند عظیم کشور خویش می‌گردند. خیلی خوشحالم که تاجیکستان هم همانند کشور من ایران مردمانی خوب و فرهنگ به آداب رسوم خیلی خوبی رو دارن. من فکر میکنم که جودوی تاجیکستان در حال حاضر کم کم دارد خوب میشود. من برای اینها فقط یک نکته میگویم که هیچ وقت فراموش نکنن که بالاترین نعمت رو اینجا دارن. من خودم هیچ وقت اینجور سالن یا اینجور امکانات هیچ وقت نداشتم و فراموش نکنن که میتوانن از همین زال و از همین آکادمی قهرمانای خوبی پرورش دادن. تمرین‌های کامرانشاه با سید مولایی 28 مارت به انجام رسیده. بعداً آنها به واسطه به مسابقه گراند سلم انتالیا که از 1 تا 3 اپریل در کشور ترکیه دایر می‌گردد سفر می‌کنند. هفته سپری شده با ابتکار مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت در یک جایگی با سرریاست کشاورزی ولایت بخشیده به جشن نوروز بین المللی در ایپادرومی به نام عبدالرحیم جورایوی ناحیه باباجان غفوروف مسابقه ورزشی عنعنوی ملی عاید به اسب دوانی و بزکشی برگزار شد. چاره‌بینی ورزشی پس از سخنرانی رئیس ولایت رجب‌بای احمدزاده حسنی افتتاح شده ورزشکاران زیادی را از حدود کشور و مملکت‌های با ما همسایه و همجوار جمع آورد. قابل ذکر است که با مقصد رشد نمودهای ورزشی اسبی سال 24 است که در این موضع برهوا مسابقه ملی پایگاه بزکشی و اسب دوانی دایر می‌گردد. این زمان در همه شکل‌های خواجگی‌داری ولایت سوخت 8821 سر اسب پرورش کرده می‌شوند. مسابقه نوروزی اسب دوانی در 8 دور گذرانیده شده غالیبان مشخص شدند. در دور اولی پایگاه در مسافه 1050 متر میان ذاتی اسبی 2 ساله انگلیسی اسبی اعظم جان الیف از شهر خوجند با نام گلادیاتور یکم شد.
даври дуюми пойга ҳам дар ҳамин масофа миёни аспҳои дусолаи зоти ахалтекинӣ ҷараён гирифт ки сокини шаҳри хуҷанд Саидвалихон Алиев бо аспи Сигаро аввалин шуда ба хати марра расид. даври сеюми пойга дар масофаи 1600 метр миёни аспҳои зоти англисӣ сесола сурат гирифт ки Қобилҷон Маҳмудов аз шаҳри Хуҷанд бо аспи номаш Ринзо якум шуд. даври чаҳоруми сабқатҳои аспдавонӣ низ дар ҳамин масофа доир шуд. 14 сар зоти аспи тоҷикӣ миёни ҳам рақобат карданд ки аспи Рафтор Мирзоев бо номи Алмаз аз ноҳияи Ашт аз ҳама пеш ба хати марра расид. миёни аспҳои зоти ахалтекинӣ дар даври панҷум асп бо тахаллуси Гелик нахуст масофаи 1600 метрро тай кард. дар пойгаи шашум аспи сокини Исфара Аббосиддин Маҳмудов бо номи Бурон миёни аспҳои хусроти тоҷикӣ якум шуда ба хати марра расид. даври ҳафтуми пойга дар масофаи 2000 метр ҷараён гирифт. дар ин давр 9 сар аспи зоти англисӣ барои зудтар ба хати марра расидан талош карданд ки аспдавони шаҳри Хуҷанд Шукрулло Хуҷа Усмонов бо аспи тахаллусаш Райли мақоми аввалро касб кард. дар даври ниҳоӣ пойга дар масофаи 2200 метр аспдавони шаҳри Душанбе Ромиш Умаров дар 2 дақиқаю 22 сония аввалин шуда ба хати марра расид. дар ин давр аспҳои 4 солаи зоти англисӣ рақобат карданд. ҳамин тариқа шоҳҷоизаи мусобиқа насиби аспдавони шаҳри Душанбе шуду раиси вилоят шоҳҷоизаи мусобиқа калиди автомошинаро ба ӯ супорид. пас аз пойгаи аспдавонӣ мусобиқаи вузкашии наврӯзӣ 40 давр доир гардида дигар шоҳҷоизаҳо ба ғолибони ин мусобиқаи миллӣ аз тарафи раиси вилоят тақдим карда шуданд. ҳамакнун расидем ба бахши хабаррезаи барнома ки шуморо бо рӯйдодҳои варзиши дигар минтақаҳои кишвар ба таври кӯтоҳ ва аксу маълумот воқиф месозад. ин бахши барномаро якҷоя пайгирӣ мекунем. 24 март бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри Хорух мусобиқаи ҷумҳуриявии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо ҳузури зиёди ҳаводорони ин риштаи варзиш гузаронида шуд. зери вазни 60 килограмм 64 гӯштингир сабқат карданду ниҳоят Комрон Мамадназаров бо шикаст додани ҳамаи рақибонаш музаффар гардид. дар вазни то 70 кило нишони тиллоро пас аз мағлуб намудани 5 ҳарифаш Ҷамшеди Нуралӣ аз шаҳри Душанбе соҳиб шуд. Комил Шукронов пас аз шикаст додани паҳлавони Рӯшонӣ ғолиби вазни то 80 килограмм гардид. дар вазни то 90 килограмм нишони тиллоро паҳлавони Ванҷи Мақсад Бердиев ба даст овард. барои ба даст овардани шоҳҷоизаи мусобиқа нақлиёти сабукрав дар вазни ҷамъи 90 кило паҳлавони шинохтаи кишвар Шакармамад Мирмамадов аз шаҳри Хорух бо сарафканда кардани ҳамаи ҳарифон ғолиб дониста шуд. ҳафтаи сипаришуда миёни наврасону ҷавонони ноҳияи Рӯдакӣ бахшида ба ҷашни Наврӯз мусобиқаи варзишӣ оид ба дучархаронӣ миёни наврасону ҷавонони ноҳия гузаронида шуд ки шумораи зиёди ҳаводорони ин риштаи варзишро ба ҳам овард. пас аз анҷоми рақобатҳои дучархасаворон ғолибон мушаххас шуда бо ҷому нишонаи фахрӣ қадрдонӣ гардиданд. 24 март бахшида ба гиромидошти мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳим Ризоматов мусобиқаи кушоди футболи хурд миёни кӯдакону наврасони 12-13 сола дар шаҳри Бохтар оғоз гардид. дар ин мусобиқа 14 даста аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи Бохтар дар 3 зергурӯҳ барои ба даст овардани ҷому нишонаи фахрӣ талош варзида истоданд. мавриди зикр аст ки даври ниҳоии мусобиқа рӯзи 30 март дар назар аст. 22 март дар ноҳияи Рашт бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия мусобиқаи гӯштини миллӣ гӯштингирӣ бо ҳузури 18 000 нафар тамошобин дар варзишгоҳи марказии ноҳия баргузор шуд. дар ин чорабинии наврӯзӣ 450 варзишгар барои ба даст овардани 5 шоҳҷоизаи асосии мусобиқа автомобили сабукрав майдондорӣ карданд. шоҳҷоизаи якумро Муҳсин Исомиддинов паҳлавони узбек бо шикаст додани Одил Сафаров соҳиб шуд. Шодмон Ризоев ки ҳанӯз 20 сол дорад бо шикаст додани Абубакри Акобир шоҳҷоизаи дуюми мусобиқаро монӣ хеш кард. ҳамчунин Қандил паҳлавон ва Шамшод паҳлавон низ бо шикаст додани ҳарифонашон ба гирифтани шоҳҷоиза мушарраф гардиданд. ҳафтаи гузашта дар толори варзишӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 22 ҷамоати Анзоби ноҳияи Айнӣ мусобиқаи варзишӣ оид ба волейбол барои дарёфти ҷоми раиси ҷамоат баргузор гардид. дар натиҷа ба волейболбозони деҳаи Такфон муяссар шуд ки бо мағлуб намудани ҳарифонашон ҷому нишонҳои тиллои мусобиқаро ба даст биёранд.
بینندگان عزیز تشکر که به شما تا این لحظه ها ما رو همراهی کردید. برنامه اطلاعاتی هفته ورزش رو اینجا به پایان میبریم. برنامه‌های دیگری تلویزیونی ورزش ادامه دارند. خیر تا بازدید.